салом алайкум, рӯзи ҳамагӣ бахайр. Як маркази забономӯзӣ да муаллима дар кор аст, ё ин ки муаллим бояд касе бошад ки грамматикаи забони туркиро хуб бидонад ва касое ки мехоҳанд ки ҳамчун муаллим ё муаллима кор кунанд дар ин марказ метавонанд ки ба ин рақамҳо занг бизананд. Дар Авҷилар, Европанимаи Истанбул, як бача дар кор аст ки чӣ кунад, колл-центр меганаш, колл-центри кор кунад, аз пишти телефон муштариёра ҷалб кунад. Шарт нест ки ҳунарша дошта бошад, худшон нишон метаҳанд ва касое ки мехоҳанд ки дар ин кор худшонро пешниҳод кунанд ба ин рақамҳо занг бизананд. Як компанияи мебелбурорӣ ҳаст дар Истанбул ки эҳтиёҷ ба устои мебел дорад, ҳамроҳи шогирдаш бошад. Касое ки мебел соз карда ва тайёр карда метавонанд ба ин рақамҳо занг бизананд. Як программист лозим аст ки стажи кориш аз 5 сол зиёд бошад ва даравда ба кор қабулш мекунанд, сразу кора шурӯъ мекунад. Барои касое ки программист ҳастанд метавонанд ки ба ин электронни почта бидроянд ва худшона сабти ном кунанд. Дар мантиқаи Усмонбей як ширкати тиҷоратии синоатӣ ҳаст ки эҳтиёҷ ба бухгалтер доранд. ин бухгалтер набояд стажи кориш камтар аз 3 сол бошад ва баъди якдигарро дидан метавонанд ки дар бораи маошаш гап зананд ва касое ки мехоҳанд ба ин кор худшонро пешниҳод кунанд ба ин рақамҳо занг бизананд. Боқӣ зиндаву саломат бошед.